мо барои UFC расидан роҳи дарозро тай кардем. Таърихи нав. Ман уқуби ҳақиқиям, уқуби тоҷикӣ, уқуби кӯҳиям, Нурулло Алиев. Зарбаҳои устувор. Набарди Нурулло Алиев дар Dana White Contender Show. Ман танҳо UFC рафтан мехоҳам барои дар яке аз ташкилотҳои беҳтарин ҷанг кардан. Нурулло шояд беҳтар. Дар UFC ҳеҷ касе нест аз давлати ман. Ман мехоҳам муаррифӣ кунам кишвари хурдамро. Виза ҳаст? Виза ҳаст, алҳамдулиллоҳ. Оянда чӣ? Оянда ҳозир мебинем. Парвоз ба сӯи орзуҳо, орзуҳое ки дар дили миллионҳо тоҷик ҷойгир шудааст. Аксбардорӣ барои таърихи нав. Ӯ дар давлатҳои Осиёи Миёна ва Русия хеле машҳур гаштааст ва ҳамагон ӯро дӯст медоранд, зеро ӯ бо маҳорати баланди варзишии худ дар дили ҳазорон мухлис ворид гаштааст. Маросими рӯбарӯ Нурулло Алиев, Ҷош Уик. Тоҷикистон. Машқу тамрини пайҳам барои соҳиб шудани шартнома. Ҳамеша бо наздикон дар алоқа будан ин қувваи асосӣ барои ба мақсад наздик шудан аст. Қадам ба қадам. Бедорхобии мухлисон баҳри таърихи нав. Зарба бо даст, зарба бо по. Ин ҳам омодагӣ барои соҳиб шудани шартнома. Инак фурсати ҷанг фаро расид. Ҷош Уик ва Нурулло. Ҷош Уик аз кунҷи кабуд ва Нурулло аз кунҷи сурх ҷангро оғоз карданд. Зарба бо дасти чап аз тарафи Нурулло Алиев хеле хуб буд. Боз як зарбаи дигар, тейкдаун аз тарафи Нурулло Алиев. Серия зарбаҳо аз тарафи Нурулло барои Ҷош Уик. Ман бо чашми ҳайрат тамошо дорам. Нурулло ба финиш наздик аст. Тамом, ӯ ин корро кард. Нурулло Алиев ғалтон зарба зад ва ғолиб гашт. бо тариқи нокаути техникӣ Нурулло Алиев. Хурсандии Нурулло ҳадду канор надошт ва ӯ бесаброна интизори гӯш кардани суханони Dana White буд. уқоби тоҷикӣ орзуи дар дил доштаашро амалӣ гардонд. Нурулло ӯ дарди чашмро пушти сар кард, аммо ва баъд бе ягон мушкилӣ кори худашро кард. Агар шумо дар замин зарба задан хоҳед, пас аз Нурулло ёд гиред. Нурулло, табрик мекунам. Ман гуфта будам, ҳар рӯз ман 4 маротибагӣ машқ мекунам. 93% масоати кишвари ман аз кӯҳ аст. Ман уқоби кӯҳиам, уқоби кӯҳӣ ҳақиқӣ. Ман мушкилиам барои дивизиони сабук. Ман омодаам ҳафтаи дигар ҷанг кунам. Ман 2 моҳ пеш ба UFC омадам. Dana White-ро дар берун доштам ва гуфтам, Dana, як шанси баромад кардан деҳ. ӯ ба ман иҷозати баромад кардан дар контендерро дод. Марҳамат натиҷаи ман исбот кардам. Лас Вегас, штати Невада. Расман Рафаэл Алвес бар зидди Нурулло Алиев. Ман дивизиони сабукро пора мекунам. О, хеле хуб, табрик мекунам. Ман дар Инстаграм видеои ҷангуворонро партофтам. Дар он ҷо ҷангуворон ба баромадан омодагӣ мегирифтанд. Аммо дар он ҷо ҳамаи видеоҳо 30 комментария гирифтанд. Аммо пости Нурулло аз 1500 комментария зиёд буд. Маросими аксбардорӣ пеш аз дебюти таърихӣ дар UFC Epix. Суханони маро дар ёд гир. 2 сол баъд ман чемпиони вазни сабук. вақте ки мо дар октагон мондем, пас шумо мебинед чӣ гап мешавад. Як шоуи зебо. Рафаэл Алвес, ҷангувари бразилӣ табор, рекорд 20 ғалаба ва 11 бох. Аз Бразилия, Рафаэл Гардиш Алвес. Мо шоҳиди ҷанги хунин мешавем. Машқу тамрини пайҳам. ин ҷангуваре аст ки тамоми миллаташ аз пушташ ӯро мухлисӣ мекунанд. шои Grand and Pound. муҳим он ки бо боварӣ дастболо шавад. уқоби тоҷикӣ ба шикор мебарояд ва ҳеҷ чиз сари роҳи шикори уқоб шуда наметавонад, зеро ӯ бо ҳадафи таърихи нав ба шикор баромадааст. уқобе ки дар кӯҳи сарбафалак кашидаи Тоҷикистон доим озод парвоз мекунад ва дар мақсади худ ҳамеша устувор мемонад. 26 феврал UFC Fight Night. Нурулло Алиев. Тоҷикистон.